در روز چهارم چمپیونات جهان اوید با جودو در شهر توکیو رقابت‌ها در وزن‌های 81 کیلو میانی مردان و 63 کیلو میانی بانوان به انجام رسیدند. نتیجه نهایی این نیروسنجی‌ها در گزارشی همکاران ما. акмал муродов узви ҳайати мунтахаби ҷудои тоҷикистон дар вазни 81 килограмм дар рӯзи чоруми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо вориди майдони рақобат шуд. ӯ дар даври аввал озод буда, дар даври дуюм бо калонги кедрик ҷудокори кишвари африқоии конго нерӯ санҷид. паҳлавони тоҷик тавонист дар дақиқаи дуюми рақобат аз ҳарифи худ имтиёзи вазаре касб карда, дар идома ҳамчунин калонгиро дар ҳолати асайкомӣ нигаҳ дошт ва бо ҳамин ба аввалин пирӯзияш дар чемпионати ҷаҳон даст ёфт. дар рақобати дуюмаш акмал муродов дар баробари варзишгари кишвари лубнон Ильёс Насиф майдондорӣ намуд. беҳтарин натиҷаи варзишгари лубнонӣ зинаи панҷуми чемпионати Осиё ва Уқёнусия дар соли ҷорӣ мебошад. рақобати ду паҳлавон 3 дақиқа бидуни ҳеҷ имтиёзе ҷараён дошта, ним дақиқа монда ба анҷоми нерӯсанҷӣ Ильёс Насиф тавонист варзишгари тоҷикро ба тахтаи пушт афтонад ва бо имтиёзи ипон пирӯз гардад. пас аз ин шикаст акмал муродов аз идомаи рақобат барои касби нишонҳои чемпионати ҷаҳон дар вазни 81 килограмм маҳрум шуд. нерӯсанҷии ниҳоии вазни 81 килограмми чемпионати ҷаҳон миёни варзишгарони исроилӣ Муки Саги ва Мэтюс Кес аз кишвари Белгия сурат гирифт. то нимҳои аввали рақобат ду варзишгар имтиёзе надоштанд, аммо дар ниҳоят Муки Саги варзишгари исроилӣ тавонист аз ҳарифи худ як вазари касб намуда пешсаф гардад. ҳамаги чанд сония пас бошад, боз дубора Муки Саги як вазари дигар касб карда Мэтюс Кесро шикаст дод. ҳамин тавр Муки Саги аз Исроил ба аввалин унвони қаҳрамонияш дар чемпионати ҷаҳон даст ёфта, ба сабаби нишонҳои кишвараш низ як нишони тиллоӣ афзуд. дар зинаҳои сеюм ифтихорӣ бошад Валуэс Фортиер аз кишвари Канада ва Лука Майсурадзе аз Гурҷистон қарор гирифтанд ки Лука чемпиони ҷаҳон дар соли 2018 Саид Муллои эрониро шикаст дод. рақобати ниҳоии вазни то 63 килограмм миёни бонувон дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни Мику Таширо аз ҷопон, ки соли ҷорӣ дар 2 Гранд Слем зинаи аввалро касб карда буд, ва Кларесе Агбеньеноу варзишгарбонуи фаронсавӣ, ки дар радабанди ҷаҳонӣ ин вазн миёни бонувон дар зинаи аввал қарор дорад, сурат гирифт. рақобати ин ду варзишгарбону, ки аз аввал давталабони асосӣ маҳсуб мешуданд, дар вақти асосӣ ғолибро муайян накард. дар рақобати Голден Скор низ ду давталаб рақобати шадиду диданӣ анҷом дода, пас аз 11 дақиқаву 11 сония ниҳоятан Кларисе Агбеньеноу чемпиони феълии ҷаҳон ин унвонро барои худаш ҳифз кард. ҳамин тавр ин варзишгарбонуи фаронсавӣ тавонист боз як медали тиллоро аз соҳибони риштаи ҷудо ва мизбонони чемпионати ҷаҳон бирабояд. дар зинаҳои сеюми ифтихории вазни 63 килограмм бошад бонувон Мартина Трайдос боз ҳам аз Фаронса ва Франсес Юл аз Голландия ба худ ихтисос доданд. ҳамин тавр пас аз гузашти 4 рӯз аз чемпионати ҷаҳон, ҷопон ҳамчунон бо 3 медали тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷӣ дар зинаи аввал ва кишварҳои Канада, Гурҷистон, Фаронса, Исроил ва Украина ҳам дар зумраи кишварҳое ҳастанд, ки дар чемпионати ҷаҳон соҳиби нишони тилло шуданд.